варзиш аз як тараф маънои нерӯмандию солимӣ, бардамию дарозумрӣ бошад, аз тарафи дигар шарафи баланди ба ҷаҳониён муаррифӣ кардани ватан омили таҳкими сулҳу дӯстӣ мебошад. дар солҳои соҳибистиқлолӣ дар асоси таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои ҳамешагии роҳбари давлат соҳаи варзиш дар тамоми гӯшаю канори мамлакат рушд кард. аз ҷумла дар пойтахти кишвар шаҳри душанбе тамоми намудҳои варзиш ба таври васеъ инкишоф ёфта, бо истифода аз имконоту шароити фароҳамгардидаи сатҳи ҷаҳонӣ варзишгарон дар чорабиниҳои дорои аҳамияти байналмилалӣ иштирок карда ҷойҳои намоёнро соҳиб мегарданд. дар ин гуна мусобиқаҳои бонуфуз варзишгарони мамлакат шарафу номуси миллатро ҳимоя карда парчами тоҷикистони соҳибистиқлолро дар миёни садҳо парчами кишварҳои ҷаҳон парафшон менамоянд. дар натиҷаи таваҷҷӯҳи доимии роҳбарияти ҳукумати кишвар ва раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба соҳаи варзиш, дар пойтахти кишвар шаҳри душанбе шумораи мактабҳои варзишӣ, варзишгоҳҳо, майдончаҳои варзишӣ, толорҳои варзишӣ, ҳавзҳои шиноварӣ, инчунин иншооти махсуси варзиш афзоиш ёфта. ба кор оғоз кардани қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обӣ дар шаҳри душанбе имкони баргузор намудани чорабиниҳои сатҳи байналмилалиро фароҳам оварданд. тамоми чорабиниҳои миллӣ ва намудҳои варзиши байналмилӣ дар душанбе баргузор мегардад ва ин варзиш ҳастан худаш ин қосиди сулҳ аст, васлкунандаи давлатҳо байни давлатҳо. дастгирии роҳбари давлат ва раиси шаҳри душанбе ҳамеша дар мадди аввал аст. тамоми иншоотҳои варзишӣ дар шаҳри душанбе умуман дар ҷумҳурӣ ташкил карда шуд ки ҷавонҳо бояд вақтҳои холигиро дар толорҳо гузаронанд ва дар сатҳи ҷаҳонӣ иштирок кардан дар мусобиқаҳо ширкат биварзанд. таи 10 солҳои охир бо дастгирии роҳбари давлат қариб дар тамоми кӯчаҳову ноҳияҳои хусусан шаҳри душанбе садҳо ҷойҳои тамринӣ ба истифода дода шуданд ки ҷавонҳо вақтҳои холигии худро дар анамин толорҳои варзишӣ мегузаронанд ва барои солимии худ ва барои парчами миллата дар ҷаҳон вардоштан ва муаррифӣ кардани миллат дар сатҳи ҷаҳонӣ ширкат меварзанд. бо дастгириҳои роҳбари давлат ва бо дастгириҳои раиси шаҳр дар шаҳри душанбе ҳамаи шароитҳо муҳайё аст. мо имконият дорем ки дар чунин толорҳои варзишӣ машунем ва дар чорабиниҳои сатҳи ҷаҳонӣ парчами давлати худро бардорем. миннатдории худро ба пешвои миллат ба раиси шаҳри душанбе мерасонем ки барои мо чунин шароитҳо муҳайё кардааст. дар асоси таваҷҷӯҳу дастгириҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, шаҳри душанбе имрӯз ба маркази баргузории чорабиниҳои сатҳи ҷаҳонӣ табдил ёфтааст. танҳо дар соли 2024 пойтахти тоҷикистони соҳибистиқлол шаҳри душанбе мизбони 3 мусобиқаи сатҳи ҷаҳонӣ буд. аз ҷумла моҳи майи соли 2024 мизбони мусобиқаи байналмилалии Гранд Слам, моҳи августи соли 2024 мизбони чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ, гӯштини миллӣ ва моҳи октябри соли 2024 мизбони чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо миёни ҷавонон гардид, ки дар онҳо чеҳраҳои маъруфи варзиш аз кишварҳои ҷаҳон иштирок намуда ба нақши Тоҷикистон дар таҳкими намудҳои гуногуни варзиш баҳои баланд доданд. ҳамчунин пойтахти мамлакат шаҳри душанбе аз 10 то 13 апрели соли равон мизбони мусобиқаи байналмилалии ҷоми ҷаҳон оид ба велосипедронии кӯҳӣ буд, ки дар он варзишгарон аз 40 давлати дунё ширкат варзиданд. барои дар сатҳи баланд баргузор намудани ин чорабинии сатҳи баланди байналмилалӣ
тамоми шароиту имконоти зарурӣ барои иштирокчиён фароҳам гардида буд. имрӯз дар асоси сиёсати варзишпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қаламрави ҷумҳурии рӯз то рӯз соҳаи варзиш рушд карда истодааст. ҳамзамон дар доираи дастури супориҷҳо ва дастгириҳои бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар шаҳри Душанбе мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ баргузор гардида истодааст, ки баргузории чун як мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ имкон медиҳад, ки барои варзишгарони дастаи мунтахаб барои иштирок дар чорабинӣ берун аз кишвар як заминаи мусоид гузорад. аз ҷумла соли дуюм аст ки мусобиқаи Гранд Слам баргузор мегардад, ки боварӣ комил дорем, ки дар чорабинии мазкур варзишгарони тоҷик иштирок намуда ба дастовардҳои баланди варзишӣ низ ноил мегарданд. имрӯз дар Тоҷикистон махсусан дар шаҳри Душанбе барои варзишгарон хеле шароити сатҳи ҷаҳонӣ фароҳам оварда шудааст. мо ифтихор мекунем, ки ташаббусҳои Тоҷикистон дар соҳаи варзиш дар сатҳи байналмилалӣ пазируфта мешаванд. истифода аз чунин шароит мо бояд ҷавонон парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро дар тамоми мусобиқаҳои байналмилалию ҷаҳонӣ баланд бардорем. ҳамчунин баргузории боз як чорабинии бонуфузи байналмилалӣ Гранд Слам 2025 дар шаҳри Душанбе 2-4 майи соли равон дар назар аст. баргузории чунин мусобиқаҳои сатҳи баланди байналмилалӣ нуфузу эътибори Тоҷикистон, пойтахти он шаҳри Душанбе ва шӯҳрати варзиши тоҷикро дар арсаи олам ба маротиб боло бурдааст. шароиту имконоти мутобиқ ба талаботи ҷаҳонӣ дар соҳаи варзиш дар шаҳри Душанбе буд, ки дар семоҳаи якуми соли 2025 варзишгарони пойтахт дар чемпионату мусобиқаҳои сатҳи шаҳрию ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ фаъолона ширкат варзида сазовори 1207 медал, аз ҷумла 423 медали тилло, 257 медали нуқра ва 527 медали биринҷӣ гардиданд. ман боқия ва насиба тӯли 11 сол аст, ки дар риштаи теквандо ВТФ ба варзиш машғул ҳастам. аз хурдӣ орзу доштам, ки ба намуди теквандо ВТФ машқу тамринҳо кунам. бо дастгирии раиси шаҳри Душанбе дар шаҳри Душанбе бисёр толорҳои хеле зебо ва бисёр толорҳои калоне, ки дар шаҳри Душанбе ҳастанд, мо дар он ҷо тамрин гузарондем. миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат, ба раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ мерасонам, ки ба мо чунин шароитҳои варзиширо таъмин намуданд ва орзу дорем, ки бо зиёдтар дар хориҷаҳо баромад карда парчами Тоҷикистони худро баландтар бардорем. имрӯз дар баробари мардон низ шавқу рағбати занонам дар варзиш хеле зиёд шудааст. онҳо ҳам метавонанд, ки дар намудҳои гуногуни варзиш машқу тамрин карда дар мусобиқаҳои байналмилалӣ парчами давлатии Тоҷикистонро баланд бардоранд. боиси ифтихор ва фароҳмандӣ аст, ки имрӯз дар пойтахти азизамон таҳти сарпарвасти раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои рушди тарбияти ҷисмонӣ ва оммавигардонии варзиш тамоми имкониятҳо фароҳам оварда шудааст. бояд гуфт, ки ҳамарӯза дар пойтахти азизамон барои дар сатҳи баланд баргузор намудани мусобиқаҳои варзишӣ ва оммавӣ гардонидани тамоми намуди варзиш, яъне ки аз ҷониби тамоми ташкилоту муассисаҳо ва вазорату кумитаҳо, инчунин муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва таҳсилоти касбӣ тамоми имкониятҳо фароҳам оварда шудааст. ногуфта намонад, ки барои оммавигардонии варзиш, яъне рушди инкишофи варзиш, имрӯз дар ҳудуди пойтахти азизамон зиёда аз 300 майдончаҳои варзишӣ, боғу гулгаштҳо ва толорҳои болопӯш ва инчунин баргузорӣ дар сатҳи байналмилалӣ низ толорҳо сохта ва ба истифода дода шудаанд. бо муҳайё гардидани шароити мусоид барои машғул шудан ба варзиш, варзишгарон низ бештар талош намуданд, ки дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ даст боло шаванду ба ифтихори онҳо парчами давлатии Тоҷикистон парафшон гардад
ва суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон садо диҳад. дастгирӣ ва ғамхории навбатии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба варзишгароне ки дар бозиҳои олимпӣ ба гирифтани медал мушарраф гардиданду минбаъд низ ба чунин дастовард шарафёб мешаванд, таъсиси маоши як умра ба ҳисоб меравад. ин иқдом бори дигар варзишгарони мамлакатро рӯҳбаланд карда онҳоро вазифадор месозад ки беш аз пеш талош намоянду то ба сатҳи бозиҳои олимпӣ бароянд ва аз ин мусобиқаи бонуфузи сатҳи ҷаҳонӣ хазинаи варзишии мамлакатро боз ҳам афзун гардонанд. яке аз дастовардҳои муҳим дар соҳаи варзиш дар солҳои соҳибистиқлолӣ ташаббуси навбатии Тоҷикистон, яъне аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба Созмони Милали Муттаҳид пешниҳод гардидани Рӯзи ҷаҳонии футбол ва аз ҷониби ин ниҳоди калидии ҷаҳон пазируфта шудани пешниҳод ва эълони 25 майи ҳар сол Рӯзи ҷаҳонии футбол мебошад. ин рӯйдод дар таърихи варзиши тоҷик дастоварди беназир арзёбӣ гардида имкон медиҳад ки минбаъд футболбозони ҷаҳон дар саросари олам Рӯзи ҷаҳонии футболро таҷлил намоянд. дар асоси низомномаи ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, варзишгароне ки дар бозиҳои олимпӣ соҳиби медали тилло мегарданд ба маблағи 300 000 сомонӣ, медали нуқра ба маблағи 250 000 сомонӣ ва медали биринҷӣ ба маблағи 200 000 сомонӣ қадрдонӣ карда мешаванд. дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи доимии роҳбари давлат ба рӯҳбаландии варзишгарон боис шуда ба рушди ҳамаҷонибаи варзиш дар мамлакат ва талош барои ғолибият дар мусобиқаҳои бонуфузи сатҳи ҷаҳонӣ замина гузошт. самараи дастгириҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳавасмандсозии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аст ки варзишгарони тоҷик дар бонуфузтарин мусобиқаҳои ҷаҳонӣ парчами давлатии Тоҷикистони соҳибистиқлолро дар бонуфузтарин мусобиқаҳо бо пирӯзиҳояшон боло мебардоранд. ба пешвои миллат ва Рустами Эмомалӣ раҳмат мегӯям ки барои мо ин қадар шароитҳои хуб муҳайё кардан. парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро мехоҳем ки дар арсаи баҳрмиёнӣ бардорем. ман мехоҳам дар хазинаи варзишии мамлакат медали тиллоро биёрам. мо имрӯз ифтихор аз он дорем ки дар баробари ҷавонбисарон, ҷавондухтарон ҳам ба варзиш машғул ҳастанд. бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат имрӯз бонувон низ дар баробари ҷавонбисарон метавонанд ки шарафу номуси миллатро дар арсаи ҷаҳонӣ ҳимоя кунанд. вазифаи мо варзишгарон ин аст ки дар ҳамаи мусобиқаҳо парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорем ва шарафу номуси миллатро дар ҷаҳон ҳимоя кунем. маҳз иқдому ташаббус, талошҳои хастанопазир ва дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд ки инфрасохтори соҳаи варзиш марҳила ба марҳила дар шаҳри Душанбе таҷдид карда шуд ва барои варзишгарон шароити хуби машқу тамрин муҳайё гардид ки онҳо бо истифода аз ин имконот дар бонуфузтарин мусобиқаҳо сазовори ҷойҳои намоён гардида шарафи давлату миллати худро дар арсаи ҷаҳон ҳимоя мекунанд.